Салом алейкум. Ман Бобоев Берус аз шаҳри Бухтар, литсея барои хонаи болоиқат бо ҳамсинфам Сафар Хурмоналӣ мо як барнома омода кардем ки барои кӯдакон барои синфҳои ибтидоӣ ҳастанд. ҳозир чӣ хеле ки шумо медонед асли техникаву технология ҳастанд. ҳозир бисёри барнома ин программаву не ҳамаи онҳо барои кӯдакон фоида доранд. Як хелош ҳастанд ки барои вақтгузаронӣ, як хелош бо ақидаи кӯдаконро вайрон мекунад. мо барнома омода кардем ки барои кӯдакон тезтар омӯхтани алифбо, тезтар омӯхтани забони тоҷикии худ ин барномаро омода кардем. Ин барнома бо Adobe Flash тайёр кардем. Барномаи мо аз 4 қисм иборат аст. Аввалин мо алифбо аст. Алифбо дар инҷо ина мисол китоб дар инҷо сурати фаҳмондага бо овоз дорад, тарзи навистанаш ҳарфи к китоб, тарзи навистан ҳарфаш овоз, ҳарфи м мор. мо барномаро бо дар телефонҳоам тайёр кардем. Метавонем ки телефонҳоро истифода барем, телефони мобилӣ, ҳайвонҳо ҳастанд, меваҳо. Кӯдак бо тарзи сурат бо тезтар аз худ мекунад. шумо кадом барнома қатъи насохта гуфтед? Adobe Flash. Adobe Flash. Adobe Flash. ин фақат барои хонандагони синфи якум як ҳастанд ки боғча мераванд кӯдакони боғча. онҳо метавонанд оё ки истифодаи чунин барномаро истифода кунанд, масалан аз пешгӯяшон? Метавонанд. чӣ хел истифода мекунанд? Масалан вай роҳи истифодабари ина чӣ хел ёд мегирад? ягон омӯзгор ҳамроҳи шумо ҳамроҳӣ кардан барои соли гузашта дар мактабмон як озмун шид, озмун дар ки иштирок мекунанд гуфтанд барномасозӣ. бо мо интихоб кардем ҳамин барномаро сохтанд. барои он ки номаш нодуруст алакой. номаш ин алифбои тоҷикӣ не, ин алифбои кириллӣ аст. коратона дигар монед. барои он ки алифбои тоҷикӣ алакай салакак инҷоба мазмунаш дига хелаш. барои он ки мо ҳама ҳарфҳои кириллия мехонем, бинобар ҳамин ин хеле гуфтан салакак мавзӯъ дур мерад. баъд калимаҳое ки шумо алакой пешниҳод кардед нодуруст аст. акула наҳанг гуфтан мумкин ё дигар. бинобар ҳамин бо диққат кардан. албатта худи кор мумкин беҳтар бошад, лекин ҷиҳати ҳамун забонаш анча коҳидагӣ. дар як ҷои дигар ба фикрам мор гуфтед, мор нишон додед, худе ки сурати мор ба монанд буд, набуд? барномаи хуб, албатта барномаи ҷолиби диққат, лекин боз барои ҳамон кӯдак зарур аст ки бо аввал компютер омӯзад. бе надонистани худи компютер, худи ҳамон ҳарфҳое ки дар ҳамон компютер ҳастанд, аввал ҳарфҳои ҳамон компютерро омӯзаду баъд алифбои шуморо, ё не? Не, ҳозир хеле ки ҳозир ҳама кӯдака телефон истифода мебаранд. Медонед? баъд чӣ зарурати омӯхтани алифбо аз рӯи ин шакл барнома будааст? Алифбои электронӣ. ҳамчун машғулият истифода баранд? ҳамчун машғулият. мумкин ҳамчун такмил диҳанд, омӯхтани ҳарфҳоро такмил диҳанд барои кӯдакони синфи як, асосан гуфтед. шумо гуфтед ки мо бо ҳамроҳӣ бо кӯмаки устод ина сохтед, дуруст? устод фақат моро назорат мекард, идора мекард. хоб мо ҳардуямон мешитем кор мекардем. алакой инам меҳнат аст, инам як барномаи хуб аст. албатта онҳо дар як ҳамин поғона намеистанд, боз болотар мебаранд, лекин алакой қадамашон аз рӯи қадами якумашон маълум аст ки бисёр хуб аст. яъне барои оянда онҳо алакой муҳандиси тайёр ҳастанд, онҳо алакой ихтироъкор ҳисоб мешаванд. қатъи назар бигузор ягон ихтироъ накарда бошанд, лекин бигузор ҳамин хел сафи ҳамин хел хонандагон беҳтар шавад, бисёртар шавад, боз хубтар шавад.